Дӯстони азиз, ҳаводорони ҳамешагии барномаҳои телевизиони Душанбе. Нахустин нашри барномаи «Лаззат» аст манзури шумо. Имрӯз мо дар бораи хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ва нақши онҳо дар ҳаёти рӯзмарраи он суҳбат мекунем ва тарзи омода намудани як нав таоми миллии тоҷикӣ, яъне далдаро ба шумо нишон медиҳем. Доир ба омода намудани ин таом мо ба барнома даъват намудаем кадбонуи ҳунарманд Садирова Бунавша. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Саломат бошед, раҳмат. Мегуфтед, ки барои омода намудани ин таом ба мо кадом маҳсулотҳо лозим меояд? Барои омода намудани таоми далда ба мо донагиҳо, аввал лӯбиё, нахӯд, гандуми куфташуда, кабутиҳо ва гиёҳҳои ватанӣ. Хуб, шурӯъ мекунем. Сараввал корро мо аз чӣ оғоз мекунем? Сараввал мо бояд дар дег об андозем. Деги мо аллакай об дорад, мо пешакӣ гирифтем. Аввал мо донагиҳоро дар оби хунук дар оби меандозем? Хунук медозем. Азбаски ин муҳлати пухта шуданаш вақти зиёдро мегирад, мо пешакӣ донагиҳоро 3-4 соат пеш тар мекунем дар оби хунук, то ки хӯроки мо тезтар пазад. Мо метавонем, ки ба ҷои оби хунук оби гарм илова кунем? Не, чунки мо инҳоро дар оби хунук тар кардаем, мумкин нест, барое ки сахт мешавад, дер мепазад. Барои ҳамин мо инҳоро бояд ки дар оби хунук андозем. Донагиҳоро омехта мекунем ва ин бояд дар алови баланд ҷӯшад. Баъди ҷӯш омаданаш мо оташро паст мекунем. Ҳангоме ки ҷӯш омад, паст мекунем, ки чӣ қадар оҳиста ҷӯшад, ҳамон қадар шира мебарорад, болаззат мешавад. То он даме ки таоми мо ҷӯшидан мегирад, мо гиёҳҳоро реза карда мемонем. Аз кадом навъи кабудиҳо истифода мебарем? Аз навъи гиёҳҳои кӯҳӣ, албатта шунук, ки инро дар баъзан ҷойҳо шибитак ҳам мегӯянд, рошак, барги рошак, бубанак, аз барги лаблабу, аз пудина, аз барги сир мо истифода Сараввал мебарем. кадом кабудиҳоро майда мекунем? Барги лаблабу. Ин хӯроки мо, ки аз ин кабудиҳо омода мешавад, ман фикр мекунам, ки ин таоми мо бисёр болаззат мешавад. Бале, ин гиёҳҳои табиӣ, шифобахши Тоҷикистони худамон бисёр дар фасли баҳор фоиданоканд ва аз инҳо бештар мардум истифода мебаранд дар таомҳои миллии тоҷикӣ, аз он ҷумла дар далда, дар оши бурида, оши тупа бештар истифода мебаранд ин гиёҳҳоро. Шумо омода намудани хӯрокҳои миллиро дӯст медоред? Бале, мо тайёр намудани хӯрокҳои миллиро бисёр дӯст медорам ва дар хона мо тез тез тайёр мекунем барои фарзандҳо, барои шавҳарам, барои меҳмонҳое, ки меоянд аз дуру наздик. Ин навъи таомро дар ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ба таври худ омода мекунанд, ҳамин тавр, не? Бале, дар баъзан ҷойҳо инро ба таври худашон тайёр мекунанд, аз донагиҳо калапоча истифода мебаранд, аммо мо инро бо донагиҳо ва гиёҳҳои шифобахши кӯҳии худамон тайёр мекунем, ки ин ба саломатии инсон беҳад фоидаи калон дорад. Барои ҳамин инро мо танҳо аз гиёҳу донагиҳо тайёр мекунем. Пудинаро ба кадом тарз майда мекунем, калон ё хурд? Азбаски ин баргҳои пудинаи мо камтар калонтаранд, мо инҳоро бояд ки каме майдатар кунем. Пудина низ барои бисёри бемориҳо хусусияти шифобахшӣ дорад. Бале, хусусияти шифобахшӣ дорад. Пудина ҳам як таъми ба худ хос дорад ва хӯрокро болаззат мекунад. Ин пудинаро на танҳо дар далда, дар хӯрокҳои дигар ҳам истифода бурдан мумкин аст. Дар оши бурида, дар оши тупа инҳоро мо истифода мебарем. Шумо бештар омода намудани кадом хӯроки миллиро дӯст медоред? Ман бештар тайёр намудани хӯрокҳои миллӣ: шакароб, оши бурида, оши тупа, далда, хурутоб. Мо як бор инро кобем ки сар наравад. Дар кадом ҳолат кабудиҳоро илова мекунем? Кабудиҳоро баъде ки донагиҳо мепазанд, мо баъд кабудиҳоро илова мекунем. Кушода монем то ки сар наравад. Ба фарзандонатон низ тайёр намудани ин навъи таомро омӯзондаед? Бале, ман ба фарзандонам, ба духтарҳоям омӯзондаам. Барои ҳар як зан, новобаста аз оне ки ӯ чӣ касбу кор дорад, бояд ки тарзи омода намудани тарзи омода намудани хӯрокҳоро бояд, тарзи кадбонугӣ пухтани ҳамаи намуди хӯрокро бояд ҳар як зан бояд аз уҳдааш барояд. Шумо тарзи омода намудани хӯрокҳои миллиро аз кӣ омӯхтед? Ман тарзи омода намудани инро албатта аз модарам омӯхтам. Ба фикри шумо сирри болаззат шудани хӯрок дар чи аст? Сирри болаззат шудани хӯрок вобаста ба ҳамон меҳру муҳаббати ҳамон шахс вобастагӣ дорад, ки бояд бо меҳру муҳаббат тайёр кунӣ, ҳамон хӯрок албатта бомазза меояд. Барои ҳамин ман ҳамеша ҳамаи хӯрокҳое ки тайёр мекунам бо як меҳру муҳаббати хос тайёр мекунам, то ки ба фарзандонам, ба касе ки аз он хӯрок истеъмол мекунад писанд ояд. Ман низ фикр мекунам, ки хӯроке ки шумо айни ҳол омода карда истодаед болаззат меояд. Мо як бори дигар дегро мекӯбем. Аллакай ҷӯшида истодааст хӯроки мо. Бинандагони азиз, хӯрокҳои миллӣ бисёр болаззат ҳастанд ва ҳамчунин аз маҳсулотҳои тару тоза омода мешаванд ва хусусияти шифобахшӣ низ доранд. Хӯрокҳои миллӣ қисми ҷудонашавандаи фарҳанг ва анъанаҳои ҳар як миллат ба ҳисоб мераванд. Мо оташро каме пасттар мекунем барои ширадор шудани таома. Бале, мо оташро бояд паст кунем, то ки оҳиста ҷӯшад, тез мепазад. Мо бояд намакро илова кунем. Марҳамат. Қадар намак илова мекунем? Мо камтарак илова мекунем, баъд бо дар давоми тайёр шуданаш бо намакашро мебинем. Намакашро чашида, Чашида боз намак мебинем, илова бале. мекунем, агар бенамак бошада. Бале. Ҳангоме ки меҷӯшад, обаш кам мешавад, баъд мо иловатан бо об илова ҳамроҳ мекунем, а? Бале. То омода шудани ин хӯрок мо боз чӣ кор карда Боз мо метавонем? Кабудиҳоро майда мекунем. Кабудиҳое ки дар баъди тайёр шуданаш мо инҳоро илова мекунем, боз кабудиҳоро майда мекунем барои ороиш, барои хушмазза шудани таом. Инҳо бо маззаи хӯрокро бо дигар хел мекунанд, болаззаттар. Пас биёед, ман ба шумо кӯмак мекунам ва чакаро об мекунам, а? Бале, шумо чакаро об кунед, то он дам ман кабудиҳоро майда кардан мегирам. Шумо барои омода намудани таомҳои миллӣ барои ҷавондухтарон чӣ маслиҳат медиҳед? Мо барои ҷавондухтарон ҳамин маслиҳатро медиҳам, ки бояд ки аз уҳдаи ҳамаи ҳамин касбу ҳунар бароянд, омӯзанд, зеро ба онҳо дар оянда дар кор мешавад. Бояд ҳар як зан аз уҳдаи омода намудани хӯрокҳои миллӣ барояд. Шумо дар баробари омода намудани таомҳои миллӣ боз кадом ҳунарҳоро аз уҳдааш мебароед? Ҳунари пазандагӣ, дузандагӣ. Ҳар як зан бояд ки чанд ҳунар дошта бошад. Ҳамаи ин ҳунарҳо дар зиндагӣ барои ҳар як зан кор меояд. Бояд ҳар як зан аз уҳдаи ҳамин корҳо барояд ба хубӣ. Дар оянда ба фарзандонамон бояд мо омӯзонем. омӯзонем, ки фардо онҳо ҳам дар зиндагиашон мушкилӣ пеш наояд. Чакаи мо низ омода шуд. Намак илова мекунем? Бале, камтар намак илова кунед. Ҷашни Наврӯз, ки бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад дар кишвари мо, ба намоиш гузошта мешавад ин гуна хӯрокҳои миллӣ ба мисли далда ва ки сайёҳон омада аз ин хӯрокҳо дидан мекунанд ва ҳатман чашида ба онҳо низ писанд мешавад. Бале, хӯрокҳои миллии тоҷикии мо бисёр болаззат ҳастанд. Албатта, ифтихори мо аст, ки хӯрокҳои миллии мо ба сайёҳон писанд меояд. Ана ин хӯроки мо қариб тайёр шуд. Азбаски обаш кам шуд, ҷӯшида истодааст, кам шуд, Каме мо дигар бояд об илова ба мекунем? ин об илова кунем, оби гарм. Каме дигар? Бале, бале. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки вақте ки оби донагиҳо кам мешавад, ба вай оби гарм илова мекунем, зеро ки ин хӯроки мо зудтар омода шавад. Вақте ки обро бисёр илова кардем, маззаи таом дигар хел намешавад? Не, не, маззаи таом дигар хел не. Бояд ки ҳамин обаш зиёд бошад. Ҳар вақте ки ин меҷӯшад, об кам шудан мегирад. Барои ҳамин боз об илова мекунем, фақат оби гарм то пухта шуданаш. Вақте пухта шуд, баъд мо Кабудиҳоро илова мекунем. Шираи донагиҳо баромадааст? Бале, баромада истодааст. Ин хӯроки мо бояд ки бисёр ҷӯшад ва чӣ қадар бисёр меҷӯшад, ҳамон қадар шира мебарорад ва болаззат мешавад. Аллакай вақти он расидааст, ки мо бояд кабудиҳоро ба даруни дег андозем. Инҳо бо ҳамроҳи гиёҳҳо бояд каме дигар ҷӯшанд. Намуди ин хӯрок ҳам дигар хел шуд ва аз маълум мешавад, ки чӣ қадар болаззат биёяд, зеро ин кабудиҳо таъми хӯрокро боз ҳам лазизтар мегардонанд. Шумо метавонед дар хонадонатон барои аҳли оила ин намуди таоме, ки ҳоло мо омода карда истодаем, шумо низ омода кунед. Хӯроки миллӣ як омили муҳими худшиносии миллӣ ба ҳисоб рафта, таърихи гузаштагони моро инъикос менамоянд ва аз насл ба насл мегузаранд. Ман фикр мекунам, аллакай хӯроки мо омода шуд. Бале, хӯроки мо қариб омода шуд, аммо як сири дигар ҳам дорад. Чӣ сир Мо бошад? бояд 2-3 қошуқ ордро бо об ҳамроҳ мекунем ва ба даруни дег меандозем, чунки хӯроки мо боз боширатар шавад ва болаззаттар шавад. Обро ҳамроҳ мекунем? Бале, оби хунукро ҳамроҳ мекунем. Чаро маҳз оби хунук ҳамроҳ мекунед? Барои он ки орди мо хушрӯ омехта шавад. Агар оби гарм ҳамроҳ кунем, ин кулӯла мезанад. Вақти он расидааст, ки мо ордоби тайёр кардаамонро ба хӯрокамон ҳамроҳ кунем. Инро ҳангоми омехта кардан бояд тез тез дегро кобем, то ин ки кулӯла нашаванд ордобон. Баъд аз ҳамроҳ кардани ордоб, чӣ қадар пас хӯрок омода мегардад? Ягон 5 дақиқа меҷӯшад, баъд хӯрок тайёр мешавад. Хӯрок омода шуд. Ана акнун мо хӯрокамонро дар табақи чӯбин мекашем. Табақи чӯбин боз ҳам болаззаттар мешавад. Аслан хӯрокҳои миллиро дар табақ истеъмол кардан боз маззаву лаззати дигар дорад. Барои боз ҳам болаззаттар шудан мо аз кабутӣ истифода мебарем. Намудаш ҳам зебо мешавад, лаззаташ ҳам ҳастанд. Одамоне ки намехоҳанд ки бо кабутӣ истеъмол кунанд, ин ихтиёри мувофиқи табъи дилашон. Бале. Чакаро низ ҳамроҳ мекунем? Чака. Боз чака дар болояш чака ҳамроҳ мекунем. Бинандагони азиз, хӯроки мо омода шуд. Вақти он расидааст ки лаззати онро чашем. Воқеан ҳам бисёр болаззат омадааст, бинандагони азиз. Агар шумо хоҳед таъми болаззати ин таоме ки ҳоло мо омода кардем чашед, ҳатман дар хонадони худ ин навъи таомро омода кунед. Ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфта ба барномаи мо омадед ва як навъи хӯроки бисёр ҳам болаззатро омода карда пешкаши бинандагон гардонидед. Саломат бошед. Бинандаи азиз, барномаи имрӯзаи мо ба итмом мерасад ва дар барномаҳои минбаъда тарзи омода намудани дигар навъи хӯроки миллиро ба шумо пешниҳод мекунем. То барномаҳои оянда хайр.